пайваста дар барномаҳои қаблӣ оиди мардумфиребӣ ва ба сеҳру ҷоду машғул гардани баъзе аз нафарони манфиаҷӯй гузориш омода намудаву пешниҳоди тамошобинон гардонида будем. мутаассифона ҳоло ҳам нафароне ёфт мешаванд ки ба чунин нафарони қаллоб бовар кардаву назди чунин авомфиребон мераванд. дар натиҷаи мушоҳида ва маълумотҳои оперативии кормандони раёсати огоҳонӣ ва пешгирӣ дар байни ноболиғон ва ҷавонони вазорати корҳои дохилӣ чеҳраи боз як нафар ҷодугар ошкор гардид. ин нафар шаҳрванд Наимова Зуҳро соли таваллудаш 1983 истиқоматкунандаи кӯчаи Нусратуллои Махсуми пойтахт мебошад. мавриди қайд аст ки ӯ новобаста аз он ки дорои ягон маълумоти тиббӣ, динӣ ва ҳатто ҷамъиятӣ нест, ба хондани дуоҳои ғалат ва навиштани тумору таштоб машғул буда, бо ин васила аз корафтадагон ё ба истилоҳ мизоҷони худ маблағи калоне мешитонад. ҳангоми ворид шудани кормандони раёсати мазкур ба манзили иҷорагирифтааш номбурда бо истифода аз карта, тухм, либосҳои таҳпӯши занона ва мардона ба сергарӣ машғул буд. айни ҳол оиди ин қазия корҳои тафтишотӣ идома дорад.